Салом алейкум бародарон, салом ба кулли подписчикони канали Автобохтар. Умедворум соз ҳастен, хуб ҳастен, саломат ҳастен. Бародари азиз, пеш ай навора сар кардан, аввал лайкам мезанем ва видеоро то охириша тамошо мекунем. Фикрҳои худтонро дар комментария менависем. Ман медонам ки видео дар шумо конкретно маъқул мешавад. Мошинҳои арзоншам ҳастанд, қиматшам ҳастанд. Ташаккури зиёд ки бо мо ҳастед, дастгирӣ мекунед. Бародари азиз, рӯзои охири дастгирии шумо кам нест, аммо лайкмонӣ қинеста лайка бизанед, хуб мешавад. Боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед дӯстони ман. Тамошои хубро таманно дорам. Дӯстони азиз, пеш айнавор саркарда як компания хуба ба шумо тавсия метавон, Грузоперевозки. Ай Москва ба Тоҷикистона бор мебаранд, ай пеши бозори Садовол, Лубнино ҳам территория бародаро бор ҷамъ мешавад. Бора тарафи Душанбе, Бухтар, Ёвон, Абдураҳмон Ҷомӣ, Хуросон, Уяли, Қизиқалла, Левакан, Кушониён, Вахш, Гаралти, Калхозобод, Қумсангӣ, Қабодиён, шаҳри Туз ва дигар шаҳрноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурдан мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепула, хичо мераванд, бора ай дастон мегиранд. Нархиш бо маслиҳати бародаро ай рӯи кило завес мекунад. 6 та номерои мондагиам ин номерои имо, Вайбер, Ватсап дорад. 2 та номери Тоҷикистоншам ҳастай. Шумо бародаро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ка Бахтиёр ва Баҳромай бо кафола ва гарантияш кати бортона мебаранд, бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номерои телефонаш ҳастай, занг бизанед, маълумоти бештар ай худаш бигиред. Акси бародаро, соли 95 сол, як шаш мотор ҳуҷҷат надорад бародаро. Ҳозир шаҳрвар мегирам. Аз зани камераш кор мекунад ака? Багаж мешава? Зани камераш кор мекунад. Ина гаш бародаро. Вари надорад. Скош чорта пласу заводской хелеш. Чор даст ки файда маша элекса пакет. Сена хи видео пазарони. Коробкаш механик 199 ҳазор пробегаш дига. Ёки андола. Ина моторш бадору гази простой, расходш хеле ка. Чашкои пеш. Мотор масалан мехӯрад? Нархаш? 20 ҳазор. Алиши дора? Надора. 20 та савдо мешавад. 29 савдо, савдо мешавад, алиши надора. Номери телефон ака? 915 78 0008. Занг мезанам алло, ана гуфтагиакам савдо мешавад. Краскаша нафтагия. Руди бепоён ба кулли ҳамватанон, ба кулли ғарибон. Метро Водный стадион. Албатта, барои чи ин метроро ман ба шумо гуфтаистам, ки ширкати Муҳиддин дар ҳамҷо офис дорам. Марҳамат, дар ин метроро меоем, шуморо мегиранд, гузаштани граница. Дар ҳамин рақамҳо занг бизанед, дӯстони азиз, дар хизмати шумоанд. Солҳои зиёде ки рафтуомад доранд, албатта ки шиносошонам бисёрад. Чӣ хеле боша набошад, занг бизанед, маслиҳат бипурсед, албатта ки ба шумо кӯмак мекунанд. Дар хизмати шумо ширкати Муҳиддин, метро Водный стадион. Бародаро, чӣ хел гузаште? Алҳамдулилло, соқа саломат гузаштем. 100% ягон даъво надоред? Не, ягон даъво. Очрат почрат наистоде? Не, очрат бе очрат гузаштем. Хушрӯ ина бош чӣ гуфтем? Чекои фарши ҳамин булозадо як чорта буду. Хай гузаштем 100%. Шит гап нест. Хай ҳамин миграсион кам буд, гузаштем. Компанияи Муҳиддина занг мезанед. Ҳамин любое время мошино тайёра мебарад, меорад. Бе проблема, бе ягон чи. Заказ карангре бе хавотир. О, проверение гуфтай гапо. Давом нест охи бачо? Майли хай, саломат бошед. Мегам забавдор, соли 97 сол. Як шаш будам моторуш. Як гаштам. Гашти простой бародаро. Газ бензин сӯшвориш. Ҳуҷҷат дора. Зарон шаҳнаворо мегирам. Айдарун мешава. Гази заводской бародар азиз. Кор мекунам хака, истифода бурдасиш. Дискош 4 заводской. Чорда сикла пайдо мешавад як пакет бародаро. Бепад галония. Ҳай гуфтем 4 пакет, коробкаш механик 269 ҳазор праве гаштага бародаро. Люк пук надора. Консоле надора ака? Консоле дора. Кор намекунад. Фургонш консоле дора. Сад ём пук. Капот ина моторш бародаро. Пеш заводской бензин. Дегашти простой бародаро, километри нав. Чашмои пеш вари надора. Расходш хеле акаҷон? 10 литр 90 та мегардад. 90 та мегардад бародаро. Мотор масалан мехаран ака? Расход надора. Нархш акаҷон? 15000. 15000. Алиши дора? Не, намешавад. Номери телефон ака? 008 008 99 34 34 43. Занг бизан бародаро, нафтан ака. Занг ака хондаи бародаро солиш 8 сол. Як шеш сепид дар бародаро. Ҳуҷҷат шамои дигар. Узани шамавор мегирам. Скотч чорта просто. Чор дар як пакет. Коробка механик 520 ҳазор праве гаштага. Люк надорам. Сцена ахириш панҷарони майдан. Не, ано акам. Ина мотор бародаро. Расходш хеле ака? 6 литр мехӯрад. 6 литр. Мотор масалан мехӯрад? Нарх чанд гуфти ака? 65 та муомила мешавад. Алиши дора? Алиши ҳам масалан номери телефон ака? 5 8 34 06 35. Занг мезанам бародаро, нафта агар кам савол бошад. Бародар азиз, як мошин фурӯшия ки аз Портеш соли 2008 сол мотор д газ бензин сӯшворӣ шай консанер 100% кор мекунад, ҳуҷҷат дорад, нархаш 60000 мега. Бародар азиз, срочно фурӯшия. Ду та номераша дар рӯи кам мондагӣ, марҳамат муроҷиат кунед. Мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад. Мошин тоза 100% мега соҳибаш. Хай бародар азиз, номераша мондагӣ медорем, маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин мегирем. Боқӣ дар паноҳ Аллоҳ бошед дӯстони ман, ҳатман лайка бизанед, ҳамат хоҳиш мекунем. Савда филда бародар соли 2010 сол як ашабиён сӯшвориш бензини холи ҳуҷҷат тайновка 6 моҳӣ дора. Зани камераш кор мекунад. Айҷа уймаш, айҷа уй. Сени вақти буш се пап галони барда. Аз да нишона биёд. Дал камераш кор мекунам. Дискон чорта простой, ҳалоло. Ҳавай бардаро. 4 даст кило файда бошад электропакет. Сени вақти се пап галони гуфтем. Отпечатки додам. Мультирул, коробка автомат. Старт-стоп, а? Пробег шама медонӣ чанд гаштаги ака? 154 ҳазор пробег гаштаги. Ина мотош бардоров, мотор 8. Расходш хеле ака? 7 да 100 километр. Консанер кати? Нархш ака ҷон? 88 бо савдо меша. Алиши дора? Не. Надора? 88. Номери телефон ака? 907 07 907 07 80 88. Занг мезанам бардоро. Нафтага кам бошад.